Худоё, ин ду чашме, ки аз хоб сер нест, боз зиндатараш гардонӣ, то дар хизмати мардум ва ҷомеа бошад. Ба ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Диловар ҳастам, як лаҳза вақти шуморо хоҳам гирифт. Бисёр нафарон ҳастанд, ки ҳар мусибате, ки болояшон меояд, ба ғаму ғуссаву мӯйканӣ шурӯъ мекунанд. Дӯстонам, аз ин ягон фоидае нест. Ба ғаму ғусса хӯрдан яки шумо ду намешавад ва бидонед, ки ин кори ахмақист. Инҷо камеро аст, инҷо камеро аст, инҷо камеро аст. Пас як лаҳза, рафтем. Он чӣ гузашт, бар намегардад. Гузаштаро фикр кардан ва аз он чӣ ки аз даст рафтааст ғусса хӯрдан ахмақист. Ин одат миронанда ва кушандаи хоҳишу орзуҳои оянда аст, орзуву хоҳишҳоеро, ки ҳаёти нав шукуфоро дар бар дорад, маҳз ҳамин ғуссахӯрии рӯзи гузашта ба коми фано мекашад. Инсони оқил аз кори гузашта ғам намехӯрад, зеро ба ғусса хӯрдан гузашта боз намегардад. Ҳар чӣ меояд, аз ҷониби Худост. Ба гузашта салавот. Бо рӯю мӯйканӣ гузашта ислоҳ намешавад, шишаи бишкаста пайванд намегардад. Ҳар чизе ки рафтааст, бебозгашт рафтааст, боз намегардад. Пас бояд ки рӯҳу равону нафасатро аз зиндони ғуссаи гузашта раҳо кунӣ. Оё мешавад, ки мавҷи дарёро ба қафо баргардонӣ? На. Оё имконпазир аст, ки офтобро ба ҷое, ки баромадааст, баргардонӣ? На. Оё метавонӣ, ки тифлро ба раҳми модар аз сари нав баъди таваллудаш ҷой кунӣ? На. Ба гузашта ғусса хӯрдан мисоли ҳамин гуфтааст, ки ҳамагӣ ғайриимкон мебошад. Ба гузашта печидану онро тадбир ҷустану вақтро зоеъ гузашта кардан боиси суст, номукаммал шудани корҳои оянда мегардад. Аз ҳама балои бад барои мо инсонҳо ин аст, ки ҳозираро сарфи назар намуда, худро ба корҳои гузашта андармон кардаву ғам мехӯрем. Қасрҳои зебо ҳаёти ҳозираро надида, ба кулбаҳои вайронаи гузашта ҳамеша дилро аз ғам пур мекунем. Агар қудрати қуввати инсону ҷину деву парӣ якҷо шавад ҳам, гузашта бар намегардад. Дӯстон, қонуни дунё чунин аст, ки шабу рӯз пеш меравад, дарё ҳамеша рӯ ба пеш метозад, солу моҳ танҳо ва танҳо ба пеш мераванду пас бо чунин маҷрои зиндагӣ мухолифат кардану муқобили он шино набояд кунем. Ин бисёр хатои нобахшиданист. Ҳамин рӯзро ғанимат шумор. Вақте ки Худованд ба ту саҳарро ҳадя фармуд, дар интизори шаб машав. Пас кифоя ҳаст, ки алон дар дами субҳ қарор дорӣ. Бидон, дирӯзе ки рафт, бо ту нест ва он абадӣ рафт. Ҳамин рӯзеро, ки офтоб шӯълаи гарму нури нармашро ба ту мебахшад, ғанимат дон. Ҳамеша бар он бовар бош, ки рӯзи ту фақат ҳамин рӯз аст. Кӯшиш намо, ки дар ҳамин рӯзат кори хубе анҷом бидеҳ. Шаб хоб кун, фикр бикун, ки ҳисоби китоб бикун, ки чанд қадар кори хуб кардӣ ва чанд қадар кори зишт. Як рӯзу 2 рӯзу 3 рӯзатро муайян кун, аллакай медонӣ, ки ҳастӣ: кори зиштат зиёд аст, кори бадат зиёд аст ё кори нек. Бештар коратро ба ибодату ба китобхониву корҳои хайр гузарон. Як сухани хуб гуфтан ҳамин кори хайр аст. Чун имрӯз нони гарму нарму бо лаззат мехӯрӣ, оё туро ҳаваси хӯрдани нони қоқи дирӯзаву нони туруши пагоҳ дар дил ҳаст? Не. Пас ҳамин бурдаи нони нармеро, ки дар каф дорӣ, ғанимат дон. Ҷуръаи обе, ки даруни соғар ва ё пиёла дорӣ, аҷаб хуш аст ва ташнашикану гуворову мусаффост. Пас чӣ ҷои ҳаваси оби кӯҳнаи дирӯза ва ё оби фардоинаи кӯҳна? Бигӯй, эй гузашта, ту рафтӣ, дигар бар намегардӣ. Маро абадӣ тарк гуфтӣ, дигар фикрат намекунам. Эй оянда, ту дар олами ғайб ҳастӣ. Ман намедонам, ки Аллоҳ пагоҳ чӣ мехоҳад. Барои ҳамин ман дар ёфтани ту таъҷил намекунам. Магар намедонӣ, кӯдаке ки дар батни модар аст, ҳанӯз маълум нест, ки зинда ба дунё меояд ё мурда. Аз ин лиҳоз маҳз барои ҳамин рӯз дар каф дорӣ хурсандӣ бикун. Фардо Худо медонад, ки чӣ мешавад. Боз мегум, дӯстон, ба ғаму ғусса ягон кор пеш намеравад. Худатонро эҳтиёт кунед, лоақал барои худ зиндагӣ кунед. Ин кайфу сафое ки мову шумо дорем, ба хотири ҳар касу кас пагоҳ паҳлумон касе намемонад. Худофиз.